Ассалому алайкум, акай Фахрдин. Хеле ваъда дода будам ака барои наберата я электросамокат равон мекунам. Ай номи подписчикот. Ина акаҷон, ҳамо электросамокати гуфтагием. Шумо да занг задам гуфтем ки дар кор нест. Гуфуршен ягон кас да хайриш кунед. Ана ягон кас хоҳишманд боша, харидор боша, электросамокат шаҳри Санкт-Петербург, метро улица Дубенка. Навай документош ҳастай, ҳамаи чизаш чек-пек, ҳамаи чизаш ҳастай. Ягон ҷои фанда фуребиш нест. Номерои телефоном 839 892 3740. Ягон кас хоҳишманд боша, марҳамат. Документош, коробкаш, чек, ҳамаи чизаш ҳаста. Нархаш 25000.